Ду саволи кӯтоҳ доштем, иншаалло, ки ҷавоб медодем. Яке дар мавриди як ҳадисе дар Саҳеҳи Муслим аст, ки якчанд уламоро назар кардем, гуфтанд, ҳадис заиф аст ва ривоёти исроилиёт аст, дар мавриди ин ки, яъне, Аллоҳ таоло замину осмонро дар 7 рӯз офаридааст. Ин ҳадиси Саҳеҳи Муслим баъзе уламо заиф гуфтанд. Ин ҳадис шоз аст. Шоз, ҳадиси шоз он ҳадисе, ки аз худаш саҳеҳтар ба мухолиф омадааст. Ин ҳадис мухолифи оят аст. Агарчи санадаш дуруст аст, масалан, саҳеҳ аст, лекин мешавад, хатогӣ мешавад. Ҳадис шоз аст. Ба ин ҳадис, яъне ки, хилофи Қуръон аст. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки мо замину осмонро дар 6 рӯз офаридем. Ин ҳадис мегӯяд, ки рӯзи якшанбе Аллоҳ таоло заминро офарид, рӯзи душанбе, масалан, кӯҳро офарид, рӯзи сешанбе абрро офарид, ину он, то рӯзи душанбе мегӯяд. Яъне аз рӯзи якшанбе шурӯъ мекунад, то рӯзи шанбе мерад, яъне 7 рӯз гӯё офаридааст. Ҳоло он ки Аллоҳ таоло 6 рӯз офарид, рӯзи шанбе ҳичи наофарид. Рӯзи ҷумъа тамоми махлуқот ҷамъ шуд, яъне баъди намози асри рӯзи ҷумъа ҳама махлуқот офарида шуд. Аллоҳ таоло дар кун фаякун агар хоҳад, ҳама чие пайдо мекунад. Шав гӯд, ҳама чӣ пайдо мешавад. Лекин бо вуҷуди бузургиш, яъне, дар 6 рӯз офарид ба ҳикматҳое, ки Аллоҳ таоло сазовор. Аллоҳ таоло яке аз номҳош Ҳаким аст. Ягон кораш беҳуда нест, ягон суханаш беҳуда нест, ҳама чиза дар ҷо ҷои худаш мемонад. Ҳатто бо бузургиш замину осмону махлуқотро дар 6 рӯз офарид. Яъне маънои онро дорад, ки як одами пурқудрату абарқудрату миллиардерам баъзе корҳои ҳамин рӯз карда наметавонад. Аллоҳ таоло метавонад, лекин бо вуҷуди ин ки метавонад, ҳамин хел кард. Ҳикматҳош бисёр аст. Вале рӯзи шанбе чизе наофарид. Ва ма массана мин луғуб, ва барои мо ягон хасташавиам расид нест, гуфт. Ин бархилофи ақидаи яҳудиҳо. Яҳудиҳо рӯзи шанбе дам мегиранд, мегӯянд, ки барои он ки Аллоҳ таоло 6 рӯз офариду рӯзи шанбе истироҳат кард. Аллоҳ таоло хаста намешавад. Ва ма массана мин луғуб, бо мо хаста намешем, гуфт. Ман хаста намешавам, барои чӣ дам гирад Аллоҳ таоло? Бинобар ин, ин ҳадис, бале, шоз аст ва ин яке аз ҳадисҳое аст, ки мартабаи Саҳеҳи Муслимро дар мартабаи дуюм мондааст. Бинобар ин мартабаи Саҳеҳи Муслим дар баъди Саҳеҳи Бухорӣ ҳаст. Бале, кӯшиш кунед, бародаро, саволҳои доири мавзӯътитон. Мана имрӯз аллакай сеюмин рӯзи Зулҳиҷҷа, рӯзҳои ба шумор мондааст. Бале, суолҳо оиди мавзӯъ бошанд, хубтар аст, ба хотире ки дар чат баъзеҳо менависанд, ки дар бораи ҳар суол дорам, ворид шуда наметавонанд. Агар суолҳо оиди мавзӯъ бошад, шояд ки суол Ҳоҷиҳо, қурбонӣ мекардагиҳо, ҳамин одамои дароретон, дигаро, бародаро, хоҳиши худатон кути баромада исо, илло ба қавли баъзе бародаро, ки масъалаи маргу ҳаёт бошад, майли. Ман ин масъалаи ҳадиси бародара сониам пурсид мешавад ё дар чатам пурсидом мешавад ин саволҳоя. Бале. Бале, саволи муҳим бифармоед.